Тӯйчиев Саодат. Писари ман Тӯйчиев Ҷалолҷон мехоҳам дар назди оилаам, назди худам ҳозир бошад. мо аз онҳое ки бо он орзу мерасонад миннатдории калон мегӯям. бале ҳама орзу доранд ки шахсони наздикашон ки гум шудааст ёфт шаванд. албатта онҳо мехоҳанд ки шахсое ки аъзои оилаи онҳо ҳама вақт ҳамроҳи онҳо бошад. то он даме ки аъзоёни оила аз тақдири афроди гумшудагонашон бехабар бошанд, онҳо байни умедӣ ва ноумедӣ дар мемонанд. андешаҳои Камолов Умедҷон аз шаҳри Истарошан ба ёди бародараш ки дур аз ватан, дур аз зану фарзандҳо, имрӯз бародари азизи ин шахси мӯътабар омода ҳастанд ки ҳикояе кунанд баҳри ҳар яки шумо аз ёди бародари хиш. бародар чӣ шуд? Ки кадом фарзанди шумо гум шуд? фарзанди майдаким 25 сола. Чӣ ном доранд? Камолиддин Ахмедов. Камолиддин. Камолиддин Ахмедов. Чӣ шуд ки бедарак шуданд? Чанд вақт шуд? Як моҳ 7 рӯз шуд. 28 июл гум шуд. Бегоҳӣ. ҳамин сол. Оилаш қати ҳамунҷа буд. Акош ҳамунҷа. Дар куҷо? Москва, шаҳри Москва. барои кор рафта буданд ё барои чӣ? Барои кор рафтагӣ буданд. Пеш телефон мекарданд, ба чӣ хел фаҳмидед? Рӯзи 27 ман қати расо телефон қати гап задем. Рӯзи 28 бегоҳӣ акор баъди кор гум. вай худаш такси кор мекард, мошинаша оварда мондагӣ бедарак. Тамом ҳамақа. Чӣ оварда мондаям? Мошинаша оварда мондагӣ. мошини сарбугравашон. Такси. Хона иҷора меистанд онҳо? Иҷора меистоданам. Оилаашон ҳозир хуб? Оилашон ҳамин шаб омаданд. Оилашон ҳамин шаб омаданд. пешам кор мекарданд ё бори аввал рафта буданд? 5-6 сол рафта омада гаштаам, Москва кор мекардам. сокини куҷо ҳастанд? Сокини шумо? шаҳри Бобоҷон Ғафуров, кӯчаи Нурулло Ҳувайдуллоев 19. шумо падарашон ҳастед? Ман падараш. ва модарашон? бале. хуб. худтонам шинос кунед. ман Ахмедов Нозирҷон Ортиқович. Нозирҷон? бале. Нозирҷон, шумо ба ҷое муроҷиат кардед дар бораи гум шудани фарзанд? мо рафта оведева ариза навистем, анҷа ман ариза дар кор гуфтан унҷа ба барои розик тезтар шавад. бале, ба ноҳияи худатон ариза навистед? ариза нависта мо рой кардем. лекин мана як моҳ 8 рӯз гашт, ягон вай нест. ягон хабар нест. рафиқонашон чизе нагуфтанд? касе надидааст чӣ шудааст? акош ҳамунҷа буд, ана оилаш ҳамунҷа буд, оилаш дига тоқат кард натонста омад духтарчиша гирифта. акош ҳамунҷа андақ оилаш қати. ягон кас намедонад чӣ шудааст? надидаастам ва соатҳои ахир? ин акси Камолиддин писар. акси Камолиддин бале. касе бинад муроҷиат кунад, унҷа розисба вайша додагӣ, ҳама ҷо афиша ва суратоша мондагӣ, часпондагӣ. дар куҷоин? Москва, дамиз. бале. Москва, шаҳри Москва. ҳама метроба ҳаст, ҳама столови ва ресторан, ҳама ҷое ки ҷо ҳаст, ҳам часпондагӣ. яъне умедворед ки ба шумо як касе огаҳӣ ёбад дар бораи тақдири писаратон? саломат бошед.